мондаҳои пахтачинӣ раҳмат бобурҷон раҳмат. чанд килограмм аллакай чиндид? Ман агар хато накунам ози мани Парвинахон қариб 10 кило. қариб 10 кило? воҳима кунем камтар. не қарибак 2 кило ҳаст. 2 кило ҳаст. 2 кило ҳаст. Медонед медонед чӣ кӯшиш кунед кани мен дар пӯшо аллакай пахта мондааст. ин аку бале нот нида ин пахтоя. кӯшиш кунед фире додан лозим нест аллакай дар пахта. сурди насунай Ҳасан Камол. Чину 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 чин. Чину чин. Ин сурда барои пахта хондаган медонед? Мумкин, мумкин дар чаро не? ин Hiloliddin ҷои пахти чиндан бе 1 килои ҷои 10 килои сохтани кисоси ари одоб не. Ако, ин замини калониш мебинед. Одам ҳавасаш мебиёд. хуб аллакай ба назди Парвинахон берем, меравем мебинем ки чӣ кор кардаистодан аллакай. Ба фикрам пахтор чинда шудан аллакай тақрибан 10 килограмм. Ассалому алайкум бори дигар. Тамошобинони азиз. ин пахтачини ончунон шавқовар будааст ки Парвина ман худамро мисли деҳқон ҳис кардам. намебравам. То ҳамин линк. Ино дар рӯза омдагӣ мо як рӯза. намебравам. Не шумо агар набуредам маҷбуран шуморо мебарам. бор кардани. Не, ман аввал лингама пур мекунам, баъд мебравам. хуб беҳтар аст. метавонед гӯед ки тақрибан 50 килограмм мешинед то анҷомаш рафтан. Не, ман зиёдтар мечинам. зиёдтар аст. 100 кило. аз ин аллакай мо фикри мо пайдо шуд ки барои пахта чидан не барои пул кор кардан омадагӣ ҳастед шумо. Донишҷӯ донишҷӯ